салом алейкум ба одамое ки ҳозир медироянд. Салом алейкум ба мухлисони Барселона, мухлисони беҳтарин дастаи дунё. Гуфтем я бо шумо я прямой эфир буром, чанд бор хоҳиш кардем. Гуфтем гапи шумо дар замин намонам, ака чақчақ кунем. Одамое ки савол доранд, марҳамат, саволотон атиен бародаро. Имрӯз ман бо шумо гуфти гапо. Салом алейкум ҳаматонда. Я бор дига салом алейкум. Дар бораи Барселона мебара Баварияра иҷа вариантҳо бисёре гуфти гапоз. Вариантҳоро ман ятта ба ятта ба шумо мефаҳмонам. Барселона чӣ хеле ки мо медонем, Барселона дар бозии аввал зур боз мекунад. Агар бояд дошта бошем, Барселона Ромара дар бозии аввал бирида буд, дар дуюм бозӣ бой дод. Ливерпула бирида буд, дар дуюм бозӣ бой дод. Барои ҳамин ин дафъ дуюм бозӣ намешавад, як бозие. Ака гуфти гапо, умедворем ки Барселона дар якум бозӣ тит-пит мекунад. Барое ки состав тамом иваз нашуде. Состави соли гузашта Дембелеам насиб боша мебуроя уже сол шидаги қатъи обши группа тренироваться дура. Иншоалло агар якумам надуроя баъдои 70-60 минут агар бозӣ ниторова медуроранша. Так что хай умедворем. Бавария амсус нест. Бавария вообще сахти бачдаги дар ҳар як позитсия ситора дора, ятаи не бо дутаи ситора дора. Барои бозӣ қин мегузара. Гуфти гапо, хай бовар кунем Барселонара. Ман бовар дорам Барселона ки мезанам. Ман бовар дорам. Дар бозиҳои муҳим Барселона вақт зур боз мекунад дар якум бозӣ. Иҷада ки як бозӣ мегузара, як бозига ки боша Барселона ҳамаи қувватша мета. Барое ки дуюм бозӣ нест уже. Айс пас як бозигӣ мерава. Се бозиа бурӣ чемпиони чӣ мешавӣ? Лигаи чемпионон. Барселона кай қатъи Бавария бозӣ дорад? Рӯзи 14 акай Муҳаммад салом. Аввалин ҳамин Лаутаро намешавад, барои чи ҳавая мехаранд? Воле салом, оли Лаутароро хариданӣ нестам, барое ки зиёзираш дар Барселона пул кофтиста хидаш, бозингароша фурӯхтеста. Барои ҳамин бозии Барсаро гуфтам кай мешавад 14. Даман дар хабар рост ки ма дар 15 да сар мешавад, саати 5 саҳари мо сар мешавад. Усмона нест кунем. Барои чи Усмона нест кунем? Тренери нав мешавад. Тренер баъди Лигаи Чемпион, агар Лигаи Чемпионора бубира Ситен места, агар набира Пагаш, агар дар Бавария мағлуб шавад, Пагаш хориҷ мекунад. Ман боварӣ дорам ки Пагаш хориҷ мекунад, барое ки сезони нав сар мешавад, уже тренери нав дар кор, барое ки предсезонкара қатъи команда гузарондан дар кора. Барои ҳамин тренери нав мекунад. Намедонам ки мешавад, намедонам. Почетиноро гуфтанд, Почетино гуфта буд ки ман намеомӯз. Ба Почетино Рома чӣ кадаста? Ювентус буд ки Ювентус пирла кард. Единственный вариант Хавиай, единственный вариант Барселона бе як аз дига тренироват мекунад. Уай ура ба ранги он Гвардиола чӣ хел Барселона бера тренироват мекунад. Гвардиола ба Барселона давон наша сол шида михелай. Зиданам ҳамин хел буд. Кастилияро тренироват мекунад, ба гирифтан мон наша. Ё ура мемонам, ё ки Роналд Кумана файрод мекунад аз сборни Голландия, намедонам. Алегри намешавад, барое ки Алегри составш ба он тоғри намегирад. Брат, ман бовар дорам Барселонара, не ки мака ҳами тренер намешавад. Тренер мешавад. Шумо як бор нигоҳ кунед дар состави Барселона кия як бор даже дар бозии Наполи игрок наёфт замена ки будро, барое ки Бускетс дисквалификация буд, Видал дисквалификация буд. Пуче ки дар Лигаи Чемпионон бозӣ кардаги неста, ин бозида пуч дар кор набуд, барое ки уже прессинг баъди дуюмта агар Наполи тамошо карда бошем, уже прессинг кардаиста дар Наполи, уже пуч дар уҷа ёрдан ага пуч бисёртар атакуиши ползашини ка. Барои ҳамин Ракитиш, Де Йонг, Самеду бозии ништяк зарон. Хай месра исмекрон бозингарои бо дига. Лангли ҳам офигени бозӣ гузарон. Аҳа худши бозингар дар уҷа ки буд? Серхио Роберто даже оценка қатъи ҳамин хел буд. Не ки ба гуфти ман соз бозӣ кардан, не ки Ракитиш ё зур бозӣ кардан. Анаш бисёриҳо мегӯянд ки барои чи Ансу Фати надурар, барои Ансу Фати шанс дод, барое ки Мончуро дурар, барое ки Мончу бисёртар ҳимоя карда метавонад. Барои Мончуро довардам. Ҳозир Фатиро медовардам, Фати ҳимоя кардан. Дар он вақт бояд ҳисобам меқабидан, не ин ки чира. Ситен агар бозиро бубура ноид мекунем, агар бозия боибта ноид мекунем. Ҳамин хеле стили бозӣ ҳамин хеле. Ака Месси места ё ки не? Месси вобаста ай Лигаи Чемпионҳои бародаро. ин хабарро ман намебарам. Ин хабарро ҳар сомонаҳо мебароранд, сомонаи италиявӣ, сомонаи испанӣ.
Так что намедонам ки хабарои Неймарам ҳамин хеле мегуфтанд Неймар пац мебини ПСЖ гузашта буд. Хабарои Роналдурам ҳамин хеле гуфтанд бац мебини уже гузашта. Хайра худо медонад. Главни Барселона бубра Лига Чемпионов. Лучший игрок бозӣ кишид ака. Лучший бизо игроки бозӣ конечно кишид. Месси. Реал Мадрид ошибка боидуд. Хай ошибка ки нашава бой метиҳанд. Ҳамаи Ливерпул да айрӯи ошибка боидуд Барселона. Яъне бой намедуд. Да ошибка тарафи Албараф, я тадига угловой. Ҳамин хеле ошибка накунӣ. Бозӣ ба ошибка. Ошибкаро барои чӣ мекунанд? Барои ки прессинг мекунанд. Ҳамун прессинги Сити прессинги кард, Варан тоқат карда натавонист. Агар Рамос мебуд, ин хеле прессинга дар Рамос тоқат чӣ намекунад? Фоида намекунад. Барои ҳамин Варан хиш тоқат карда натавонист, прессинга хатогӣ кард уже. Ҳамин Барселона дам бозӣ карда боше, тамошо карда боше Ливерпул. Ливерпул яъне ҳамун прессинг кард ки Барселона хичагун кард. Барои ҳамин бой доданд, тез гол доданд. Шанси Бавария 1xbet шанси Бавария зурай. Пас ки бошад, значит ғолибияти Баварӣ дорад. Ака дар бораи состав қатъи Бавария гап бизанед. Дар бораи состав на буровадаи охи пешакӣ гап зада наметавонам. Ҳамин қашан медонам ки охи Видало ки Бускетс бармегарда, ҳамиш зурайда. Гризман чӣ хел бозӣ кард? Шумо бисёриҳо мегӯянд ки Гризман намешавад бозӣ карда ту даста. Гризман бисёртар агар аҳамият дода бошед, Луис Суарес, Месси дар ҳаётшо қафо барнамегарда. Гризман фақат кори ӯ тоза кардан, ёрдам кардани Алба. Агар шумо бозиро тамошо кунед, мебинед Гризман дар киҷо мегардад, чӣ кор мекунад. Барои ҳамин гол намезанад. Барои ки фақат дар қафо контратака да успет кунад, успет мекунад. Накунад ҳам хеместа. Акай Муҳаммад дар бораи Усмон гап занед. Усман Дембеле общи группа да тамриноша сар кард, тренировкаша сар кард. Ака гуфтаниянд ки дар бозии Бавария бояд бозӣ кунад. Аввали минутҳо бозӣ намекунад, барои ки 4-5 моҳ уже бозӣ кардаги нест. Мумкин один тайм дурораш. Агар гап дар бозии Каутиньо против Барса бозӣ мекунад, конечно дурораша бозӣ мекунад. Заштаи Барса чӣ хел бозӣ кард дар бораи бозии гузашта? Заштаи Барса ништияк бозӣ кард. Самеду, Пике ҳамаи тӯпҳоро бировард. Соз бозӣ кардан зашта. Гап дар чӣ буд? Ползашта буд ки ползашта ништияк бозӣ кард. Деён қатъи Ракитич офигенно бозӣ кард. Мара ганда махул шид. Лекин ман пишти Барса ховондум ставка. Чӣ хел Месси бисёр центрда. Месси бисёр центрда не ки пиёда мегарда. Ягон мурда ки Месси прессинг кунад пишти ягон кас бидава. Редка. Гризман барои чӣ бозии хичагун карда и дар Барса ё не? Гризман бозиша гум накарда. Бародаро Гризман позитсияша дига кардиам барои ҳамин хеле. Барса ягон шанс аст. Шанс ҳамавақт ҳаст дар Лигаи Чемпионот. Шанс ҳамавақт ҳаст бародаро. Барои ҳамин умедтон ягон бор накунед. Барои ҳамин Деёнга Замбурга изда буд, барои ҳамин дастш бастагӣ буд. Рост ака неким агар қатъи Бавария Месси, Суарес, Гризман, Ракитич, Бускет, Видал, Пике, Лангле, Самеду, Алба бозӣ кунанд, мебра бовар кунед. Не. Бускетс абудоран кира Ракитича дар замина монанд барои ки гап дар шотайда. Видал бозӣ кунаву, Деёнг бозӣ кунаву, ки бозӣ кунав? Бускетс. Ана бозӣ нишак мера. Не ки ба хиёлам Видала медуронам, ша бовар надорам ака. Ака чанд командаи дига. Ин бародар мегӯяд ки ҳамин дуюм голи Месси рука буд. Ман бовар ки ҳамин қапафтор тамошо кардам, рукара надидам. Ман намедонам чӣ хел ак ҷои дига рука кардам, ман тамошо кардам, рукара надидам. Ака клуб Санчес бурай пул қатъия ё бепул мегуфтанд Россияда. Пул қатъӣ нест. Одаме дар кора ки тра баранд гапшон да ово бигзара ки тра нигоҳ кунанд. Ҳар каса нигоҳ намекунанд. Ин хеле одамо миллион касанд. Тер Штеген мерава ай даста ё не? Тер Штеген шартумаша бояд ба наздикӣ дароз кунад. Акар дар бораи Деёнг гап зан, чӣ хел бозӣ кард дар бозии Наполи? Деёнг бозӣ аммо пештараша кард. Чизе ки дар корш буд. Ракитич корои чизи ӯра кард, корои чорни меган короша кард. Деёнг фақат тӯпа идора кард, тӯпа ба пеш бурд. Карочи бозии беҳтарин Деёнг гуфти гапо дар чанд бозии охир. Состав да мехоҳам Ансу Фати боша. Бародаро Ансу Фати дар состав охир ман чӣ хел бигӯям шуморо ки дар Лигаи Чемпионот против Бавария одамое ки таҷриба надоранд дуровардан рискай. Барои ҳамин одамои таҷрибадорам медуроранд. Ака ту шота чанду чанд метӣ? Хайша худо медонаву мумкин Барселона бубра ягон 3-1 3-2 боварӣ дорам да. Барои ки бозии ништияки бад мегзарад.
гап медонед чия кадом якум гола бизана ҳамон мебира, барое ки агар Барселона якум гола бизана ана ки Бавария кӯшиш мекунад ки бирава якум гол бизана. Вақте Бавария кӯшиш мекунад ҳама чиша силаша пеш замин бара, уже зонаҳо холӣ мешаванд барои контратака. Барселона тупа бихаба контратака мерава. Агар Бавария бизана ҳамихи Бавария ки бизана, Барселона кӯшиш мекунад ки гол бизана. Фаҳмиди ҳама каса ана Бавария контратакада мехапа гол мезана. Барои кадом гол якум бизана ҳамон мебира. Гап дамие. меган ҳамин сол Барса Лигаи Чемпионон нагира, Месси мерава айдаста. Роста ҳамхелӣ гап ҳаста як. Иша рост нест, худо медона. Оё Самеду медуромада боша? Самеду конечно медуроя. Шанс бирдан дар Барселона ё Бавария. Шанс бирдан дар Бавария. бозии Барса қатъи киши трансфери Барса чиши трансфери Барса ҳозир хомӯш аст. ман дар канали 11 бозингар кардам. Бернардо Силваро ай Манчестер Сити харидане. ӯ бозингар бояд ганда беҳтарин бозингар. как раз мо дамохали бозингар дар кора не ки пул дар кора дахоли бозингар 85 миллион дар трансфер маркет 85 миллион нарх дора. дар трансфер маркет нархи асосиш ҳоли худо медона. ура Сити чанс мефурӯша 110 фурӯша 120 фурӯша. шумо нашод Зашиннико чӣ гуфтане? Зашиннико Лангле Пике ҳозираш дар зур бозӣ доран, аки сезони ояндада вақте ки ягон кас травма мегира унтити намеша, я ду кас дига харидан дар кора. за Сити Гарсияро хариданиям барои ки 10 миллион гуфтаниям ки 26 миллион гуфтасе Сити. Реал Мадрид чемпиони Испания, суперкубоки Испания Реал Барса мешавад. Чӣ гуфт нафаҳмидам. Падарналат Левандовски. гап дар Левандовски не. Бавария ҳамашон ништияк боз мекунад, ҳамашон. фаҳмидӣ? ака дар бораи Жерар Пике гап зане. дар бораи Жерар Пике чӣ гап занам бародар? Мартинес чизе? Мартинес ҳоли хомӯша. Самеду мега бисёре мега Самеду бояд фурӯхта наша, не ки манам ҳамин фикра дорам, не ки роҳбарият и гапа гӯш намекунад. гуфти гапо дар роҳбарият айни ҳол пул дар кора, барои любой одам мефурӯшад. Тодибо чӣ шуда кард? Тодибо дар Барселона гуфтанӣ будам ки Тодибо баргаштай Барселона дози Тринкаво омадагиай ана Миранда ки дар Шалке аренда да буд урам омад. Бускетс ки да Твенте аренда да буд урам омад. ҳамаево дар предсезонка иштирок мекунанд. ояндашона тренер қатъи роҳбарият ҳал мекунанд. барои ҳамин Тодиборо фурӯхтан нафурӯхтан ба хело мефурӯшанша, барое ки Барселона пул дар кора. Тодибо ки бепул омадагиай 25-30 миллион да мерава. чӣ ха Барса таъриф мекунем? Бавария падарка нест. мухлисони Барса пеши айтӯи доира назанед. ҳеҷ ка Барсаро таъриф накардай. Балаҷон Азизов, мо чизе ҳастем ҳамонро гуфтестем. Барселонаро ки таъриф кардай? Каутино бозӣ мекунам. ҳамин мухлисое ки Барселона несте дар ҳамин ҷо чӣ кор мекунанд? ман ҳайрон. ҳамин видеоро мепартои ку ҳамин рута ис мекунӣ уже дусе дизлайк мондиям. ҳамин ижда дорам ки ман кай видео партом мухлисони Барселона несте ку намедонам мухлисони Реала мумкин мухлисони Ювентус боша. тапас дизлайк ҳамаҷиха. канал ма хулто неста подписаться кунем бира пай канали хутон бишин. ана бо хати бародаро чақчақ кунем. тӯпи тиллоӣ чӣ мегавад? тӯпи тиллоӣ сол намешава бародаро. так что тӯпи тиллоиро ҳеҷ ка интизор нашава. ака Лейпциг не Лейпциг. ман Лейпциг нагуфтам, ман дар ҷо Лейпциг гуфтам. Лейпциг. Лейпциг. о ба худо. рост меги брат. ҳамин одамое ки дар кор неста Барселона тиҷи ман даҷа названиаша Барса тиҷи мондагим ки барои мухлисони Барселона охи мо намерем ки дар канали Реал тиҷи бирем додувой кунем. охи ҳар кас чизи хича ҳурмат куна. ҳар кас гуфти гапо чизи хича ҳурмат куна. заштаи Барсаро намедонам, не ки атакаи Бавария гуфти гапо мощни бада айса Комана айса Гнабри буварка Каутино Маутино Рики пуш медра бозда. намедонам иша ҳоли состава муайян нест. пеш ай состав шидам бо насиб боша пага прямой эфир дига мекунам бо пратар гап безанем бардор. барои ки рӯз гуфтум ки қати шумо я чақча бурон чанд қана буромада будум. акара дон ки мухлисони Барса шуморо дастгирӣ мекунем ба пеш. ман медонам ки мухлисони Барселона мана дастгирӣ мекунам. ман ай лайко видеошо мебинам, ай комментариёшо мебинам. ҳазор раҳмат. ҳамин меҳнатои ман барои шумо. ман ки мухлиси Барселона худмум мефорам ки чизе будагира бо дар шумо бирасонам. рост меги. акара дон гапот 100% Барселона мо дар интерес нест Реал тиҷи Неймар мия.
ман бар зидди мухлисои Реал ягон чӣ надорам, не ки аламовар аинда бисёр аламовар аинда як гапша ба сразу канали ман медорад да уҷа менависам Месси лох Барселона мешавад туда-суда. Чӣ дар кори ҳамин коротон? Ба ҳамин корот ҳамин гап мешавад? Ман 100% боварӣ дорам. Нашад Каутино гап зана кард. Нашад Каутино чӣ гап занам бародаро? Бавария уро намехарад, не ки тобистон уро фурӯхтани Премер Лига. Намедонам Арсенал мерава ё ягон даста мерава. Кадом дастае ки пул ҷудо кунад барои ӯ. Ҳамин яка Каутиноро чӣ ба намебирем обратно? Барои ки барои Каутино ҷон нест. Барои фурӯхтан дар кори Барселона пул дар кори. Агар Барселона бой мебуд ранги ПСЖ Манчестер Сити намефурӯхад, брада меовардш, не ки пул дар коре даи бо пандемияш дага кору бадай барои бозингароша фурӯхтаисте. И Бартомеуро ҳичи нагӯ местрама мефурӯша. Видал Баварияро хеле хуб медона, фоида мерасона бозида. Видал да вақти ки бозӣ мекард? Гвардиола бозӣ мекард, ака до вақто ҳар як тренер чизи тактикаи хича дора барои ҳамин. Ака чӣ ба 11 бозингар дер бронсе? Бача чихе дер бронсе? Ҳар рӯз да 11 бозингар видео бронсе. Ҳар рӯзи худоидодӣ да 11 бозингар видео брондистай. Бача бозингарони сол ки мешуда боша? Бозингари пеши прамои эфир ягон сообщение рӯӣ кунака. Гап нест насиб. Ака бояд Месси 2 гол бизанад дар бозӣ. Хай худо медон ранги духтаро рафтор менам баличкои Реал. Элтимат дар бораи баличкои Реал дига гап назанем бардо. Мо айво фарқ дорем, барои ҳамин хитона ранги во нагирем. Барселона мардакои чизай, шери наранохи. Одамои ба ақлу ба фаросат бар Барселонаро чӣ мекунад? Мухлисӣ мекунад. Каутино ҳузури бад бозӣ мекунад. Ака гуфти Наполи да бой мета гуфти ку? Ма кай гуфтам Наполи да бой мета? Акаҷон гуфта ки Тодибо ва дигарон омадан бад ваёро против Бавария бозӣ мекунад. Пага соати чанд эфир мешавад? Пага ҳамин вақтҳо насиб боша шав, барое ки манро медонем ки кор бисёр дорам. Туда-суда то видео мекунем, худаш шав мешавад, бо насиб боша. Яке шав пага видео мепартем, иншоалло агар хабарои бисёр шав Барселона, хабарои мошни иншоалло видео мекунам. Дембеле бозӣ мекунад аввали бозӣ дар лига. Аввали бозӣ точно бозӣ намекунад Дембеле. Мумкин ай 70 ис будуроранша. Шерина Барс ака мо зинда бош, ака боши. Спонсор пул наметиад ми. Спонсори ки? Спонсора ака Санчо мерава Манчестер Юнайтед. Санчо мерава Манчестер Юнайтед ба ов шарте ки озираш да Бавария сар Боруссия Дортмунд сар наодеста барои ки Манчестер Юнайтед пули кам пешниҳод дора, барои Боруссия да нафоридеста. Ира худо медонад ки Санчо мерава намер, барои ки ҳар рӯз хабарои нав бромадеста, бовар ки худам ҳамин хабаро безор шудам. Гап нест бра. Барои ки бо директори ки Боруссия Дортмунд гуфт ки ба хели чи рафторшон Санчо намерава. Агар нарава шартномаша бо Боруссия дароз мекунанд, дальше бузка мегира. Ака Муҳаммад фаворит Лигаи Чемпионо ки аст? Фаворити Лигаи Чемпионо ай ҷое ки ай сеткаи ПСЖ ва Атлетико ба гуфти ман. Ака намедонам, ака ПСЖ хати Атлетико балта ки мебра худо медонам, барои ки Атлетико ҳам андак-мандак нест, ПСЖ ҳам андак-мандак. Дар инҷо гуфтан хеле қине, барои ки ну бедони Атлетико чӣ хеле охи, ҳам я автобуса хоб кунад, контратаката меқапад, капатон дуд мекунад. ПСЖ фақат дар Лигаи Чемпионо бозӣ хича нишон да наметавонад. Ана ки дар сеткаи иҷо бошад Сити айда ҷози сеткаи қин намеайда Барселона агар Баварияро бизанад бо қати Сити меғалта. Сити ҳам андак-мандак неста бовар ки. Ака ба гуфти шумо ба гуфти ман акиша худо медонам бардор, не ки ман Барселона боварӣ дорам. Ҳамчун мухлиси ашадии Барселона ман дастаи дӯст доштан да боварӣ дорам. Так что иншоалло мезанем, иншоалло. Назадаам ман зид нестам, барое ки Барселона ҳолатиш баде озирашда, составаш систай. Не ки дар Лигаи Чемпионо ҳар кориш ҷанаш мумкин ай. Дар Лигаи Чемпионо озираш ба хиёли Левандовски бисёр гол задагия. Спонсори Барса пул надодаст ми? Спонсори Барса мара пул намета, якҷо пул мета. Акаҷон, якум Реал Мадрид беҳтарин, дуюм Барселона беҳтарин, сеюм Ювентус беҳтарин, лекин ман Реал камона дӯст доштам, Челси, Барселона 1-0. Ака Педри дар состави асосӣ боз. Ана дар бораи Педри ёд муромад, Педри ҳам омадагия, так что
ай сезони дига насиб боша ҳамаша дар Барселона местанд. Не ки вобаста чие ки Барселона кира мехара, кира мефурӯша. Барое ки Педриро уже чанд кас Бавария гуфт мехаранша, Манчестер Сити гуфт мегирунша ҳамчун иҷора, не ки Барселона розӣ нашуд. Барое ки дар Барселона худаш Педри накура. Яр бозии Педри тамошо кунем, кайф мекунем. Бовар ки Педри хати тринка ояндаи Барселона фати пуч. Ака агар Месси ба Интер гузарад, то ҳам балечки Интер мешавӣ. Бародаро, ман вақти Барселонаро балечки мекардам, он вақт даже Месси бозӣ намекард. Таваллуди ман 94, ман соли 2002, дар соли 2002 мухлиси Барселона, дар он вақт Ривалдо бозӣ мекард, бозингари дӯстдоштаи ман то ҳозире. Ман одама тоест бозингара мухлисӣ намекунам, ман дастара мухлисӣ мекунам. Ҳозир бисёри мухлисои ами агар оз Месси бира, бисёри одамо дига Барселонаро мухлисӣ намекунанд. Не ки мухлис дига гапа, мухлиси бозингар дига гап. Шумо наге агар мухлиси Барселона бигӯед ки ман мухлиси Мессиам, бозиш маъқулай. Фаҳмидем? Агар Месси Интер бира, шумо ҳама то Интер меред. Ранге ки дар бораи Ювентус ҳеч кана медонист. Роналдо Ювентус рафт, балечкаи Реал ҳамашон рафтанд. Ман балечки Барселона соли 2002 вақте ки Ривалдо бозӣ мекард. Агар Ривалдоро бишносем. Хай тамошо кунед балечкои Барселона бой мета Барселона. Хай бой мета намета, главне ки хай Ювентус қати Реал паридагия дига ё тоқат надорам мухлисои Ювентусу Реал дига ҳар дафъ менависам. дар бозии пуш бозӣ мекунам против Бавария. Мумкин аз замин абудро наша. Ҳам гуфтаам ки вобаста бозӣ бо кадом ҳисоб дар миёнаи бозӣ чихе меравад, чихе намеравад. Ҳамаш дар ҳисоб не ки аввали бозӣ худо медонам, ро медонам, барое ки таҷриба надорад дар Лигаи Чемпион. Спонсори Барселона оли пул надодай. Мумкин ай сезони нав метия. У пули у ҳеч ям намеша. Он бутияд 20 миллион метия. Канали Кулес тамошо мекунӣ, у вечна баъди бозии Барселона Гризман ақурат мекунад фақат. Канали Кулес ам медонам, не ки тамошош намекунам, барое ки бисёр гапои нито мезанам, ада маъқул нестай. У намедонад дар бораи Гризман хушрӯ. Бародар гуфта ки пуч оли пучай. Карочи он рӯз як комментария хондум баъди бозии Реал Мадрид Манчестер Сити. Баъд ами майдонтиҷи 11 бозингар дар ягон постпартон ба бисёриҳо менависанд ки хай медонед чӣ хеле баъд ишиша мазоқ мекунад, ишиша мазоқ мекунад, дар онҷа даже ҷанг мешава. Бисёр мухлисони Реал да бай икона балечки Барселона наистад ки ҳамин гап шуда то хандидум ки балечкои Реал наистад ки балечкои Реал бозии Манчестер Сити Реал Мадридда айсар тамошо кунед, як Реал Мадрид мебура. Бовар ки ай хандаро мордим дар онҷа. Ҳамин ба гуфти Гризман чӣ бозингари зура Гризман мада маъқулай дар Барселона бояд биста. Неймар мия Барселона қашагу бача. Неймар намия ҳозираш дад. Неймар дар контракт соли дароз мекунад. Барои Неймар Барселона пул надорад. Ака Рафина сезони нав дар состави осӣ бозӣ мекунад, Рафинаро бародар барои фурӯхтаниан, так что Рафинаро по-любому мефурӯшанд дар Барселона наместа. Ака идофан 4-3-3 боз мекунанд. Мумкин ман намедонам, ман пешакӣ охи тренери Ситиана надонам чӣ фикр дорад дар калаш. У 4-3-3-ро оқа дӯст намедорад, не ки ба хиёлам мумкин 4-4-2 бозӣ кунад. Ҳамин хеда барое ки ябо аҳамият дошан Гризман бисёртар дар пеш нестай, дар хати позашини ки барои бисёртар 4-4-2 ай. Хай инами хеле бародаро. Хай Барселонаро боварӣ кунед, гуфт гапо дӯст доред, канали моро дастгирӣ кунед. Иншоалло ба пешравии шумо мо пешравӣ мекунем. Илтимос бародаро, ҳамун ссилкада просто будроин ссилкаи комментариядagi барои дастгирии мо бо мо ҳар рӯз видео дар шумо мепартоем. Боқӣ дар амони худо, худона нигоҳ кунед. Иншоалло пага во мехӯрем.